ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту бародарон ва хоҳарони азиз, хушомадед ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 12 мошину трактору метаблоки фурӯшӣ. ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқиву ҳамма ягон фикрто дар комментария бинависед. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. Худо нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед ва дар шумо чизе ки маъқулад дар комментария бинависед. Иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо бародаро. Худо нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ Opel Meriva, соли баромадаш 2007 сола, сӯзишворӣ бензини холия бародаро, кузов ранги караван вореҳай, объем мотораш 1.6 коробка передачи механикаи. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мега қарор дорад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. Нархша 48000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. کسانی که خریداری برادرها رقم ها در روی اکران شما مرحمت زنگ زنید. بیشتر معلومات را از صاحب ماشین دسترس کنید. ماشین نو یگان کمبودی ندارد میگه. خیلی مرحمت رقم ها در روی اکران شما زنگ زنید. ماشینچه خوبه. لوک هم داره اینا برادرها. ماشین نو رقم ها در روی اکران شما نرخش 48000 سامانی. دویوم ماشین فروشی трактор МТЗ-81 бародаро, соли баромадаш 2013 май. сӯзишворӣ дизелие бародаро. Трактор қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. нархаш 135000 сомоние ки бо савдо карда мешавад мега. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумои марҳамат занг занед. 1314 рақамҳои телефоншо. трактор навай, ягон камбудӣ надорад. марҳамат инара трактора хитон бинед. рақамҳо дар рӯи экран занг занед бо арзон мешавад. 135000 сомонӣ. сеюм мошини фурӯшӣ метаблок бародаро 186 май. 186 мотораш. трактор метаблок қарор дорад дар шаҳри Бухтар, Қурғантепа. нархша 8000 сомонӣ мега. документош мега ҳастанд. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби метаблок дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ Opel Zafira, соли баромадаш 2002 сола бародаро, сӯзишворӣ бензин газай, кузов караван, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 53000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. документ ҳам доштааст. ягон камбудӣ мега надорад. мошинчаи навай. номрош 7337. касоне ки харидори бародаро рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. 53000 сомонӣ нархи мошин. панҷум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi, соли баромадаш 1996 сол, сӯзишворӣ бензин газ, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. яксола ҳуҷҷат, 4 баллони нав дорад, бо савдо мешавад мега. дар ҳамин номеро занг занед. соҳиби мошин илтимос ин номероро ҳад назанед. беҳуда мақсад занг назанед мега. нархаш 24500 сомоние. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро дастрас кунед. шашум мошини фурӯшӣ Opel Astra G, соли баромадаш 2004 сола, сӯзишворӣ бензини холия, кузов караванай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 57000 сомонӣ мега. консонер кор мекунад. лук дорад. мултирул дорад бародаро. ҳамаи чизаш 100%. мошинча навай. нархаш 57000 сомонӣ. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ Volkswagen Polo, соли баромадаш 2003 сола, сӯзишворӣ бензини холия, кузов седан, объем мотор 1.6, коробка передачи механика. мошин мақсад хубай мега. ягон камбудӣ надорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 81000 сомонӣ мега ки бо савдо ран мешидааст. мошинча навай мега. ягон камбудӣ надорад. ҳамаш садай. хадавои кузов ҳама мега 100%.
гарантиш қатъӣ. Нархаш 81000 сомоние бо савдо мешавад. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. Марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Ина бародаро, мошинчаро худтон бинед, электропакет ҳам дорад, ҳама чизи 100%. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. 81000 сомонӣ нархи мошин бародаро. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F. соли баромадаш 1997 сол аст. сӯзишворӣ бензин, кузов хачибек, объем мотор 1.6, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мега задагӣ, пусидагӣ надора, гази дидагӣ нест, ай вагон фуровардагӣ ай гаштагӣ хидм мақсад ягон одамро таксирам задагӣ нест, хидм фақат мегардад. 1 соли 2 моҳ гаштагӣ дар Тоҷикистон. нархша 37000 сомонӣ мега бу савдо карда мешавад. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra H. соли баромадаш 2006 сол аст. сӯзишворӣ бензин, газай, кузов караван ай, объем мотор 1.6, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мултирул ҳам дорад, ҳама чизиш 100%. мошин қарор дорад дар ноҳияи айни. нархиш 50000 сомоние бу савдо карда мешавад. мега касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча мега хуба, ягон дард надора. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Caravan. соли баромадаш 1998 сол аст. сӯзишворӣ бензин ай, кузов караван. хитон хай медонед мошина. объем моториш 1.6, коробка передачи механикаи. Opel Caravan ай, коробка механикаи. мошин нормалния, ягон камбудӣ надорад. ина бародаро, хитон мошина бинед. нархиш 32000 сомоние ки бо савдо мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. касоне ки харидори бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошинча мега ягон камбудӣ надорад. мошинчаи хубай. ина бародаро, рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. 32000 сомонӣ нархи мошин. 11 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2107. соли баромадаш 2000 сол аст. сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 1.4, коробка передачи механикаи. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, газа дидагӣ нест, савдо бо мешавад. нархи мошин 12000 сомоние. касоне ки харидори рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт. нархиш 12000 сомонӣ. марҳамат, мошинча нав ва ягон камбудӣ мега надорад. касоне ки харидори бародаро, ина рақамҳо дар рӯи экрани шумо. занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби мошин дастрас кунед. 12 мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz E-Class. соли баромадаш 2020 бародаро. сӯзишворӣ бензин, кузов седан, объем мотор 6D, коробка передачи автомат, пробегиш 0 бародаро. мошин қарор дорад дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. нархша 1,610,000 сомонӣ мега бо савдо карда мешавад. мошин пачкай вабша гаштагӣ нест. пробегиш 0. касоне ки бародаро, харидори мошинчаи фасонту мефурӯянд, мошинчаи фасонту ёфтем. рақамҳо дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед, бештар маълумотро аз соҳиби ин мошин дастрас кунед. мошинча нав ва ягон камбудӣ надорад.